Марамат хонаи фурӯшӣ срочно қарор дорад дар райони Восеъ, ҷамоати Тугарак, деҳаи Шобика. Дӯстони азиз, хона бо нархи арзон ҳастад. Срочнага чӣ хеле гуфтум? Хона дар ноҳияи Восеъ, ҷамоати Тугарак, деҳаи Шобика. 5 сотиқ замин масоҳат дорад. 3 дар хона бо калидору ошхонаву баняву кухниву ҳуҷҷатхонаву анҷомхона ҳама чӣ дорад. Дӯстони азиз, боз дарахтони мевадиҳанда ҷӯшҷӯи беҳтарин. Дӯстони азиз, дар райони маркази Восеъ срочно фурӯшия. Нархи хонара 325,000 сомонӣ гуфта истанд. Боз мақсад ки муомила савдо мешавад. Дӯстони азиз, документ мега дорад. 5 сотиқ замини хонагӣ. Дӯстони азиз, боз 3 дар дохили хона калидору ошхона баняв дигар чӣ катӣ. ҷӯшҷӯи нағз, хона ҷойи беҳтарин. Дӯстони азиз, ҳама ремонтош кардагӣ, рӯи ҳаволӣ стяж кардагӣ бачаҳо. Обши ҷойи барои мушмониям варианти хубае. Боз дарахтони мевадиҳанда дорад. Наздикии мактаб, магазин ҳама чӣ обши ҳастай. Дӯстони азиз, нархаш бениҳоят арзон 325,000 сомонӣ ҳастад. Боз муомила дорад. Якумаш рақами бологии дастӣ, дуюмаш рақами WhatsApp. Маромад занг занед, бо муомила савдо дорад.